салом дӯстони азиз. Навори мазкур махсус барои YouTube канали Китобхон омода карда шудааст. Ман мехоҳам дар бораи ChatGPT бо шумо суҳбат кунам ва ин яке аз ҳамон технология ҳаст, ки сазовори эътибори мо аст ва сазовори эътимод низ шуда истодааст. Дар давоми 2 соли охире, ки ин технология пайдо шуд ва рушд карда истодааст, ин абзор аниқтараш, мо дида истодаем ва шоҳиди он шудаем, ки чӣ гуна аз як абзоре, ки ба таври хеле мушкил метавонад як матнҳои гуногуни барои баъзе вақт каммаъноро эҷод кунад, дар давоми 2 сол вай аллакай ба чунин сатҳе расидааст, ки метавонад матнҳоро аз ҷумла бо забони тоҷикӣ низ эҷод кунад. Дар яке аз омӯзишҳое, ки мегузарондам, аз ман мепурсанд, ки оё метавонад мақолаҳои илмӣ нависад ё ин ки ҳисоботи кориро омода кунад. Албатта, айни замон истифодаи ChatGPT дар бисёр соҳаҳо ҷорӣ шудагиаст ва хеле паҳн шуда истодааст. Ба мисоле, ки дар вақташ мо аз системаи ҷустории Google истифода мебурдем, имрӯз аллакай метавонем, ки аз ChatGPT ё ин ки амсоли ин дигар абзорҳо истифода бурда кори худро осон кунем. Албатта, дар ин ҷо баъзе хатарҳо низ ҳаст. Масалан, хатари галлюцинатсия, яъне вақте ки ChatGPT аз худаш ягон маълумотро мебофад. Дар ин ҳолат ҳатман мо бояд, ки ба назар гирем, ки ин иттилоотро мо бояд ҳатман санҷем, ки кадом маълумоте, ки ChatGPT ба мо медиҳад, дуруст аст, кадомаш нодуруст аст. Ин яке аз он хатарҳое аст, ки ҳамарӯза мо бо он метавонем, ки рӯбарӯ шавем. Барои ҳамин бо эҳтиёт кор карда, истифода бурдан дар кор аст. Як ҷабҳаи дигараш ҷабҳаи ахлоқӣ аст, ки вақте мо ChatGPT-ро истифода мебарем, мо бояд ба назар гирем, ки он чизе, ки ChatGPT ё ин ки ҳамин гуна захираҳо ба мисоли ChatGPT истеҳсол мекунанд, эҷод мекунанд, онро ҳамчун моли худ нишон надиҳем, чунки ин масъалаи этика аст, масъалаи ахлоқ аст. аз нуқтаи назари истифодаи ChatGPT ҳамчун абзор барои эҷод кардани матнҳо, бигзор вай мақола бошад, бигзор вай постҳо барои шабакаҳои иҷтимоӣ бошад, ё ин ки сценарии ягон навори омӯзишӣ, пас дар ин ҷо мо озод ҳастем ва метавонем, ки ба таври васеъ аз он истифода барем, чунки ҳамчун як ёрдамчӣ, ҳамчун як ассистенти хуб барои мо ин технология метавонад, ки хизмат кунад. Дар баробари ChatGPT албатта, ки дигар чунин захираҳо низ айни замон дастрас ҳастанд. Ба мисоли Gemini аз ширкати Google ё ин ки Claude AI аз ширкати Anthropic, ҳамаи онҳо як хислати умумие доранд, ки ба мисоли эҷод кардани матнҳои хуб бо забонҳои гуногун, аз ҷумла бо забони тоҷикӣ низ хусусан Claude AI ва ChatGPT метавонанд матнҳои хуб эҷод кунанд. Аз нуқтаи назари истеҳсоли дигар намуди муҳтаво, ба мисоли аксу навор, мо метавонем, ки ин гуна технологияро васеъ низ истифода барем, чунки ChatGPT ҳамчун як захирае, ки дар он ҳам матн эҷод кардан мумкин аст ва ҳам аксро сохтан мешавад. Дар рӯзҳои наздик, шояд ки дар рӯзҳо ва солҳои наздик, шояд ки боз ба мисоли ин технологияҳои дигар низ рушд кунад, ки наворҳои баландсифатро омода карда тавонад. Ва мо бояд, ки айни замон ҳатман ба ин чиз омода бошем ва барои омода будан пеш аз ҳама мо бояд, ки омӯзем, ки ин технология чӣ гуна рушд карда истодааст, аз чӣ оғоз кард ва ба кадом самт рушди он давом меёбад.